озодапаланг яке аз ҷонварони нодир ва олиҳаи зебоии муҳити атроф буда дар ҳақиқат сарвати табиати кишвари мо мебошад. Ин намуди ҳайвони дарранда имрӯз дар 20 кишвари дунё вом мехӯрад, ки яке аз онҳо Тоҷикистон аст. Аз сабаби камшумор буданаш он ба китоби сурх дохил карда шуда, таҳти ҳимояи ҳукумати кишвар қарор дорад ва шикори ғайриқонунии он номумкин аст. озодапаланг аз оилаи гурбашаклон мебошад. мавзеи зиндагонии он баландкӯҳҳо буда дар қаторкӯҳҳои Зарафшон, Ҳисор, Варзоб, Вахш ва Бадахшон сукунат дорад ва дар Бадахшони шарқӣ бештар дида мешавад. мутахассисон арзёбӣ намуданд, ки ҳифзу нигаҳдории озодапаланг дар шароити кунунӣ пеш аз ҳама зарур буда, чорандешӣ дар инсон боиси ҳифзи табиат мебошад. зеро шумораи ин ҷонвари нодир, сарвати табиат сол ба сол кам гардида истодааст. барои пешгирии ин ҳолат, барномаи нигаҳдорӣ ва истифодабарии устувор экосистемаи Помир, Олой ва Тионшон барои ҳифзи озодапаланг ва фаъолияти устувори ҳаёти ҷомеаи барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид амалӣ гардонда мешавад. мақсади аслии ибрози назар дар хусуси ҳифзу нигаҳдории озодапаланг имрӯз пеш аз ҳама огоҳ намудани ҷомеа аз шароити будубоши озодапаланг ва фаҳмондадии оид ба эмин нигоҳ доштани ин ҷонвари табиат аз нестшавӣ ва бартараф намудани хатарҳои таҳдидкунанда ба ҳаёти он мебошад. ба таври мисол, маҳдуд гардидани макони зист, шикори ғайриқонунӣ, дар қафасу қапқонҳо афтодан, паст будани донишҳои экологии аҳолӣ ва ғайра аз омилҳои асосии хатарҳои таҳдидкунанда ба ҳаёти озодапаланг мебошад. аҳамияти экологии озодапаланг пеш аз ҳама дар нобуд кардани ҳайвонҳои фавтида, аз байн бурдани бемориҳои сироятӣ, ҳифзи захираҳои табиӣ, таъмини мувозинати биологии олами ҳайвонот, нигаҳдории захираҳои ҷангал ва ҷалби таваҷҷӯҳи сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба кишвар дониста мешавад. имрӯз ҷомеаи кишвар, бахусус аҳолии мавзеъҳои кӯҳӣ ва водиҳое, ки он ҷо озодапаланг зист дорад, бояд дар мавриди нигаҳдории озодапаланг бетараф набошанд ва ин сарвати бебаҳои табиат, ҷонвари зебову нодирро ҳифз намоянд ва табиатро дӯст доранд.